ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, як хабари хуш дорам. Анамин нуқтаи савдое ки 1001 майдачӯйда бисёр ма видео мекунам духтаро. Як иқдом дора, касе ки 200 сомон да харидорӣ мекунад 10 сомон скидка мешава. Яъне шумо 200 сомон наметену 190 сомон метен. Хулас борошон беҳад хушрӯй бор нав омадагиай. Анам пиёло 8 сомон. Диден пиёло 8 сомонӣ. Диден ана ин амуд размерои тарелко 8 сомонӣ. Аҷоибот хушрӯ фасон. Манҷа баё ҳастай. Бижутерия ва косметика. Тамошобинони азиз, аксияе ки ҳозир ма шумода гуфтум 5, 6 ва 7 декабр мегзара. На аз 200 сомон 10 сомон минус мешава. Марҳамат, фақат 3 рӯз. Рӯзи 5, 6 ва 7 декабр. Дар ами 3 рӯз биёен духтаро, чизе ки харидорӣ карданен бинен, харидорӣ кунен. Мисол шумо 400 сом да харидорӣ карден, 20 сомонтон минус мешава. Ина хулас биёен, беҳтарин боро ҳаст. ҳозир ки бор нав омадагай ҳамаи чи доранд, ҳамаи чиро пайдо карда метавонанд. пиёлора бинен чӣ хушрӯй, ҳамаи чи ҳастай. хулас инами чизе ки мегирен аз 200 сомон болошед, 200 сомон не 190 сомон метен. мана ана хеле духчо омадай. нархошон ҳар хелай духтаро, 10 сомонай, бештарш 10 сомония. мана хе игрушкачо омадай. ҳозир ҳамаи чи да акция рафтестай. барои ҳавай ишабинене, барои ҳавай духтарако метавонен ки омада аз анамиҷа харидорӣ кунен. ёдовар мешавам ки ин навор аз бозори Корвон, аз бозори Корвон, поёни бозори Корвон ай духтаро, рӯ барои 7 дарвоза. диден ана тарафи паҷаркай ин магазин аз тарафи Тилобозор меистад. ана гӯшаи блогерора ма шуморо нишон дода будам. диден ҳар хел штатив, анам хел телефон монако, ҳамаи ҳамино 10 сомонӣ. мана чанд намуд доранд, диден 10 сомон. баъдан духтарако иҷада косметичково намхе ваёшона хостум шумода нишон дидим. ина бинен чӣ хушрӯ, дуташ 15 сомон, ана калонош яташ 10 сомон. ана инора бинен, ина иноям ҳам хел дуташ 15 сомон. ина бинен чӣ хушрӯ чаяй. аҷоибот. иҷа бор бисёр омадагиай духтаро, ба ҳазур бошен биёен тамошо кунед, бо нақстар мешава. ба ҳар ҳол ман рақамҳои яке аз савдогарора мемонам, то ин ки шумо агар суроғара наёфтед ё ин ки доставка мехоҳен нависеншона. канцелярияам доранд ҳама намуда. мана ҳозир духтаро ма шумода ба ёра нишон метиҳам. пасудоора, мана и пасудоҳо 25 сомон. ина и намудаш 25 сомон. и 28 сомон, иш 25 сомон. ина ира бинен чӣ хушрӯча, иам 25 сомона. ана баъдан бо инаи бакало ино 10 сомониян. иё 11 сомон. ана ин намуд 11 сомон. ана и тараф бо 10 сомон надорам бакал. ина борои нав духтаро, ина ёра бинен чӣ хушрӯ, калон калон. мана 30 сомон, 30 сомон. ёра бинен 30 сомон. мана беҳад хушрӯ ҳамаш. ана и тараф бошад 10 сомонӣ духтаро. тарелкорама шумода нишон дода будам, бори дигар бинен 10 сомон. кадомеша мегирен 10 сомон. ба духтаро обнӯшако, и обнӯшако 10 сомониам. нигоҳ кунем чанд намуд омадай. фасон фасон ҳамаш. ана и қисми поёнам 10 сомон. духтаро чӣ мадам, касе пурсида буд 200 сомон айвай 260 260 сомон як дуна. баъдан духтарако ана ин намуд ваё стиральная машинкаи майдак 200 сомон. диден сушилкаям дора духтарако. мана каседа дар корай
иҷада пайдо карда метавонед. Анака мошинои калонаш боша 3000 сомон. Автоматай духтаро. Иҷада пилисос ҳастай, пилта ҳастай, ҳамаи чи ҳастай духтаро. Бо шумо биёен хутон аз наздик мебинен. Ина вайора ман нишон дода будам сулчкора. Ино 30 сомониян. Бинен чӣ хушруча. Ана партачаҳошон кам мондай духтаро. Партачаҳошон 65 сомони. Даки кам мондагиай. Марҳамат. Ази дорен бо. Ана бад духтаро ана ин кам мондай биёен 30 сомон. Беҳад нағз харидорӣ кардистиян. Ана 30 сомони. боварӣ дорум махултон мешавад духтаро иҷа. Ира бинен. Ҳар намудак чизакои хушрӯа иҷада. Мана нархошон навистагиай тамошобино. омадай пеш бинен бо хутон. Инам хеле термосчо омадай 30 сомони, 25 сомони. Ина инамудош 30 сомон, ана инамудош бошад 25 сомон. Ана ино як дона 10 сомон. баъд духтарако ана ин намуд вая омадай. Гокнен кудакона. Ино чанд суман? Ами 10 сумай? ина духтаро ино 10 сомони барои кудако. Алхудхиракои фасонак. Ана ҳам хахшраи пластмаси ғавсай. Чанд намуд рисунка дора. Иҷа ваза доран. баъд иҷада бинен ино ду донаш 15 сомон. Мана. Каседа дар корай духтаро биёен. баъд духтаро нигоҳ кунен чихе чизакои хушрӯ омадай плед, наулчка, нахели сачоқчо. ё чанда? ино 5 сомони. Мана. Як донаш. иҷа чанд хелай материалакош хушрӯай духтаро. Мана ин намуду ҳаст. Ана ё чи? А духтар. Ана ин намуду 10 сом. Нами комплекташ 10 сомон. Ина иҷа навистагиай ду донаш 10 сом. Ина ин намудоша. Хулас ҳар хел бо салфеткачаву анам хел сачоқчоҳои фасон дорам. Ай пеш биёен. урӯз ма духтаро ира навор доштум. Ина марҳамат 20 сомон донаш. бори дигар бо биёен духтаро иҷа кушодам бисёрша. Ина ба ҳазур бинен. 20 сомон донаш. Мана духтаро дар кор шава гап занем. биёен ай пеш бинен. ина зубачискои хушрӯ. ина ино ду донаш 15 сомон буде. ана баъд тамошобино ина миноям 10 сомони. ана айна доран иҷада, рамис доран, кондитсионер доран. хулас ҳарчи доран 10 сомон донаш. мана омада бо ай пеш бинен хутон. фасонак хушрӯ. ана ёра бинен. детски бозичоҳо духтаро. каседа дар корай биёен анаи акция рафтастай. бисёр янами бозичаакошон духтаро ду донаш 15 сом шидагиай. ё донаш 10 сом буд, ҳозир ду донаш 15 сом шидагиай. марҳамат хоҳишмандо. касе ки харидорӣ кардан мехоҳад омада ай пеш бинен. на ҳар хела набуракои хушрӯ. мана иноям ҳамхе ду донаш 15 сомон. и ҳар якташа дона дона мефурӯшам 5 сомони 10 сомаям хеле нархошон. ана ин арборора бинен духтаро. наёям ду донаш амхели дутам хели вайш 15 сомон. мана инам амхел